салому алейкум бародаро. Биз ман дар шумо далши кинои арзамонаи чихел тамошо кардам дар кор нишон метам. Барои ки дар Россия маҳкамаи ҳамаи кино запрещено монаган. Медонем YouTube масалан қисми якумуш ҳаст, қисми дуюмуш нест, айна якум қисмуш ҳаст. Хуб. Шумо дроен Play Market дар ҳамон ҷои поиск бизанем ки Not VPN. Мебурра ман уже установка кардагиам. Медроен установка мекунен, открит мекунен. Баъд настройкаш дар омадаин ин настройка гулда. Давлати Сингапура именно выбор кунем, барои ки дар ҳанҷа шуда дигарошда маҳкама. Сингапура выбор мекунем, запустит VPN кардан аркора. Хуб, баъде ки запустит кардем VPN ки кор кард, кинора дар шумо нишон метад, 100% бе ягон проблема тамошо мекунем. Хуб, подключач Сингапур. Медроен гашта YouTube. Нақиснинга кор мекунад 100%. Инам қадар кор. Manas S Production. Vale.